ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзури шумо менамоем аз телевизиони Тоҷикистон. субҳи 18 апрел дар доираи сафари кории худ дар шаҳри Санкт-Петербург раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамроҳи роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маросими гулчанбаргузорӣ дар оромгоҳи ёдгории Пискарёв иштирок намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамин ҷо дар назди лавҳаи хотиравии сарбозони қаҳрамони тоҷикистонӣ, ҳимоятгарони шаҳри Ленинград дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ гулдаста гузошта ба хотираи шаҳидон арҷ гузоштанд. 18 апрел дар доираи чорабиниҳои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербург раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Мавлен Ашимбаев мулоқот анҷом доданд. дар мулоқот ҳолати имрӯза ва дурнамои муносибатҳои стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Қазоқистон, инчунин робитаҳои байнипарламентии ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. 18 апрел ҳамчунин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қасри Таврии шаҳри Санкт-Петербург дар кори ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. дар кори ҷаласа раисони парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Узбекистон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. дар доираи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарӣ як қатор лоиҳаҳои қонунҳои намунавии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, аз ҷумла дар бораи баҳодиҳии кадастрии давлатӣ, технологияҳои зеҳни сунъӣ, ворид намудани тағйирот ба ҷанбаи рақамикунонии кодекси намунавии таълим дар давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар санадҳо баррасӣ гардиданд. вобаста ба масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи пленарии ассамблеяи байнипарламентӣ муҳокамаронӣ сурат гирифта, қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. дар идома раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷаласаи тантанавии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба муносибати 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни суханронӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамтоёни худ ва ҳозиринро ба муносибати фарорасии ҷашни 80-солагии ғалаба самимона табрик намуда, таҷлили ин санаро аз анъанаҳои муҳими таърихии кишварҳои иттиҳод, намунаи ваҳдат, ҳамбастагӣ ва ҳифзи муштараки сулҳ дар саросари олам номиданд. зикр карда шуд, ки дар солҳои ин ҷанги пурфоҷиа танҳо аз Тоҷикистон беш аз 300 000 нафар ба майдони муҳориба даъват ва сафарбар карда шуданд. аз 300 000 нафар беш аз 100 000 нафари онҳо дар муҳорибаҳо ҳалок гардиданд. тақрибан 45 000 сокини Тоҷикистон ба корхонаҳои минтақаҳои дигари собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ба кор фиристода шуданд, ки аксарияти онҳо аз он ҷо ба ҷанг рафтанд ва дар фарҷом ба иштирокдорони ҷаласаи тантанавӣ барномаи фарҳангӣ бахшида ба 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 намоиш дода шуд. барномаи ахборро идома медиҳем. донистани забонҳои гуногуни хориҷӣ, махсусан русӣ ва англисӣ, аз омилҳои муҳиму асосӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои шоиста дониста мешавад. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва тақвияти раванди забондонии наврасону ҷавонон дар шаҳри Кӯлоб, раванди амалии дарсҳои кушод ва маҳфилҳои гуногуни илмӣ миёни хонандагон баргузор карда шуд. гузориши Олим Носирзода.
در زمینه عملی سازی برنامه دولتی تکمیل تعلیم و آموزش زبانهای روسی و انگلیسی در جمهوری تاجیکستان که با قرار حکومت مملکت تصدیق و مقرر گردیده است، در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر کولاب در اساس نقشه چاره‌بین‌های شعبه معارف تشکیل درس‌های کشاد و محفل‌های علمی عملی آغاز گردیده، این روند ماه یک مرتبه با جلب محصلین برگزار کرده می‌شود. این نوبت چنین محفل علمی از فن زبان انگلیسی در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 24 شهر کولاب راه‌اندازی گردیده، از جانب خوانندگان قرائت پارچه‌های شعری، ترانه‌خوانی، اجرای صحنه‌های تربیوی، سوال و جواب و دیگر بخش‌های جالب و مشغولیت‌های گوناگون شوق‌آور با استعداد و مهارت بلند زباندانی و ایجادکاری با زبان انگلیسی پیشنهاد کرده شد. اید به پیشرفت و ترقیات برای همقدم زمان بودن، آموزش زبان‌های خارجی مهمترین عامل برای رسیدن به هدف‌های سازنده میباشد. با تشبث حکومت مملکت و توجه غمخوارانه و دستگیری‌های منتظم راهبر دولت با مقصد تامین شرایط باز هم بهتر جهت جلب نورسان و جوانان با آموزش زبان‌های خارجی در مؤسسه‌های تعلیمی مملکت شرایط و امکانیت‌های معاصر فراهم آورده شده است. تشکیل آزمون‌های گوناگون و برگزاری چنین محفل‌های آموزشی برای تقویت زباندانی نورسان و جوانان مساعدت می‌کند. با مقصد بیشترسازی هوسمندی اشتراکچیان و باز هم جالب و شوق‌آور گردیدن محفل وابسته به موضوع عیانیت‌ها و موادهای گوناگون جلبسازی و واسطه‌های منفعت بخش آموزشی استفاده شده با نتیجه‌های نظررس جمع‌بست کرده شد. در قسمت خاتموی از جانب نمایندگان شعبه معارف اشتراکچیان فعال محفل آموزشی با افتخارنامه سرفراز گردانیده شدند. عالم ناصرزاده، خورشیدی نادرخان، شهر کولاب، اخبار. در شهر خوجند برای قبول، معاینه، رسانیدن یاری طبی به اهالی 17 مؤسسه های تندرستی با اشتراک یعنی با شرایط معاصر و تجهیزات پیشرفته فعالیت دارند. دوم سال 2024 با مساعدت حکومت مملکت به درمانگاه استوماتولوژی بچگانه شهر باز 8 نمونه تجهیزات نوی طبی دسترس گردید که بهر بهتر نمودن صفت خدمترسانی طبی مساعدت می‌نماید. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی. بهر فراهم آوردن شرایط بهتری خدمت طبی به اهالی، سال 2021 با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بنای الهیده درمانگاه استوماتولوژی بچگانه شهر خوجند با تجهیزات معاصر طبی تامین مورد استفاده قرار داده شد و این تدبیر بهر به راه ماندن خدمترسانی‌های طبی به بیماران، جاری نمودن اصول‌های نوی طبابت و سالمی کودکان مساعدت نمود. این یگانه مؤسسه طبی دولتی در مقیاس شهر خوجند میباشد که خدمترسانی طبی به کودکان و اهالی و طور متمرکز صورت میگیرد. درمانگاه با تجهیزات‌های معاصر طبی مجهز گردانیده شده است. در سال 2024 8 نفر طبیبان به خارجه برای تجهیزات‌های نو کاربری کردنشان بازآموزی کرده آمدند که به نهایت نتیجه‌های نغز ما نائل گشتیم. اصول‌های نوی طبابت به راه مانده شده ایستاده است. برای بخطری حیات و سلامتی بیماران کودکان در درمانگاه تدبیرهای بهداشتی پره رعایت و قبل از آغاز طبابت معین‌سازی وضع سلامتی هر نفر از تشخیص طبی گذرانیده می‌شوند. این چنین تجهیزات کاری استفاده شده و واسطه افتکلف بی‌ضرر کرده در طبابت مواد یک کرته استفاده می‌گردد. به ما اندماتورها دسترس شده است. باز من اپکس لوکاتور رو استفاده می‌بریم که این برای مولجه پیشتر ممکن برای مولجه یک دندان بسیار وقت صرف میشد، حاضر کمتر وقت صرف میشود. برای روند فعالیت آسان نمودن کار طبیبان در مدت کوتاه برقرار نمودن سلامتی بیماران 25 نامگوی تجهیزات طبی موجود بوده. سال 2024 با مساعدت حکومت جمهوری تاجیکستان و درمانگاه استوماتولوژی بچگانه شهر خوجند باز 8 نامگوی تجهیزات نوی طبی دسترس کرده شد. یک چند اصول نوی طبابت و پیشگیری منتظم به راه مانده شده است. یکی از آنها این الکتروکاگولاتور لازری که برای بازداشتن خونروی در مانیپولیاسیون های جراحی در یک ماه 100 تا 150 نمود جراحی انجام میدهیم. درمانگاه استوماتولوژی بچگانه شهر خوجند به طور شبانه روزی فعالیت کرده در برابر یاری طبی طبابت تدبیرهای فهماندهی بهر پیشگیری بیماری‌های استوماتولوژی بین کودکان و نورسان وسیع به راه مانده شده است که عامل بردن طرز حیات سالم میباشد.
таври кормандони соҳа иброз медоранд, имконияту шароити фароҳам гардида ҷавобгӯи замони муосир дар ин дармонгоҳ ва дигар муассисаҳои тиббӣ ба он мусоидат менамояд, ки аҳолӣ, беморон бе сарсонӣ ва харҷи кам ташхису табобатро дар дохили кишвар анҷом диҳанд. дар пойгоҳи таълимии таҷрибавии донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур дар шаҳри ҳисор бо иштироки мутахассисони соҳа ва омӯзгорону донишҷӯён семинари илмӣ амалӣ дар мавзӯи назорати фитосанитарии дарахтони мевадиҳанда ва чораҳои мубориза бо касалиҳои зараррасон доир гардид. гузориши хабарнигорони мо. бо мақсади такмил додани донишу таҷрибаи донишҷӯён ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар пойгоҳи таълимии таҷрибавии донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур дар шаҳри ҳисор оид ба мавзӯи назорати фитосанитарии дарахтони мевадиҳанда ва чораҳои мубориза бо касалиҳои зараррасонҳо, инчунин технологияҳои навини парвариши занбури асал семинари илмӣ амалӣ доир гардид. ҳадафҳои стратегии таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар аз фаъолияти босамари кишоварзони мамлакат вобастагии амиқ дорад. аз ин рӯ татбиқи илм ба истеҳсолот ва пайваста ҳамкорӣ намудани кишоварзон бо олимону мутахассисони соҳа дар иҷроиши ин ҳадафҳои стратегӣ манфиатовар мебошад. боронҳои пайдарпаи фасли баҳор агар аз як ҷиҳат ба самти кишоварзӣ манфиатовар бошад, аз тарафи дигар боиси афзоиш ёфтани касалиҳои зараррасонҳо дар боғҳои мевадиҳанда мегардад. кишоварзони мамлакатро дар ин шабу рӯз зарур аст ки ҷиҳати баланд бардоштани ҳосили дарахтони мевадиҳанда ва мубориза бо ҳашароти зараррасон аз тавсияҳои мутахассисони соҳа истифода баранд. 75-80% касалиҳое ки дар боғҳо ҳастанд, барангезандаи асосии онҳо занбӯруғ аст, ки дар ин ҷо мо мисол оварда метавонем ки ба монанди касалии қутураки себ, ки имрӯз бештар дар боғҳое ки дар назди кӯҳ ҳастанд, кӯҳистониҳо ҳастанд, бештар дар ҳисоби ин касалӣ зиёд зарар мебинанд, чунки ин касалиҳо дар натиҷаи боришотҳои зиёд ё ки боришотҳои пайдорпай ки мешавад афзоиш карда, яъне сифати маҳсулотҳои моро паст мекунад. дар боғҳои себ агар назар кунем, рӯи барг мисли равғанҳое ки мерезад, равғани чакидааст, яъне доғи равғанмонанд мешаванд ва дар боғҳои нок бошад агар, онҳо бештар дар таги баргҳо намудор мешаванд. ғайр аз он бо дар боғҳо ҳастанд касалии гардзани себ, ки асосан дар моҳҳои апрел ва май пайдо мешаванд ва намуди беруни касале аст ки рӯи баргҳо мисли гарди орд ҳамин хел пайдо мешавад, ки аз ин фаҳмида мешавад ки ин касалии гардзанӣ аст, ки асосан онҳо ба ғура, ба барг ва ба гулҳои масалан ҳамин меваи мо зарар карда метавонанд. дар қисмати дуюми семинари илмӣ амалӣ вобаста ба занбури асалпарварӣ, усулҳои селексионӣ ва бордоркунии сунъии модарзанбур маърузаҳо ироа гардид. ба донишҷӯён ҷиҳати дурусту самаровар нигоҳубин кардани занбури асал ва бештар намудани оилаҳои он корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. чунин семинарҳои илмӣ амалӣ барои донишҷӯён имконият фароҳам меорад то онҳо донишҳои аз худ кардаашонро дар минтақаҳои таҷрибавӣ дар амал иҷро намоянд. ҳамзамон ин раванд дар оянда барои пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ низ мусоидат менамояд. фаридуни субҳон, садриддини иброҳим, шаҳри ҳисор. ахбор. дар баробари минтақаҳои дигари мамлакат дар ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба васеъ намудани масоҳати замини кишт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, мутобиқи нақша соли равон дар ноҳия мувофиқи дурнамо дар майдони 1602 гектар кишт гузаронида мешавад. айни ҳол корҳои ибтидоӣ дар ин самт сомон ёфта дар заминҳои назди ҳавлигӣ сабзавоти барвақтӣ шинонида шудааст. гузориши моҳираи тоҳир. соҳаи кишоварзӣ аз самтҳои калидии ҳукумати мамлакат маҳсуб ёфта, рушди он ба беҳбудии рӯзгори сокинон мусоидат мекунад. ноҳияи рӯшон аз ҷиҳати мавқеи ҷуғрофияш барои рушди соҳаи кишоварзӣ мусоид буда, дар баробари дигар самтҳо дар парвариши сабзавоткорӣ хеле пешгоҳ мебошад. соли равон аз рӯи нақша дар майдони 1602 гектар кишт гузаронда мешавад. дар ноҳия хоҷагидорони алоҳида ба заминдорӣ шуғл дошта ҳамасола бо меҳнати алол ҳосили дилхоҳро ба даст мебиёранд.
мегузоранд. бахши кишоварзии ноияи рӯшон дар асоси дастуру қарорҳои ҳукумати кишвар фаъолиятро ба роҳ монда, ҷиҳати татбиқи сиёсати аграрӣ, самаранок истифода бурдани заминҳо, ба гардиш кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорховида, аз худкунии заминҳои нав, баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди соҳаи тухми парварӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саъю талош намуда, ҳар як масоҳати заминро самаранок истифода мебаранд. имсол тибқи нақша дар ноҳия дар масоҳати 1600 гектар замин киш гузаронда мешавад. шуруъ аз охири моҳи марти соли равон дар ноҳия аллакай шудгори заминҳо оғоз карда шуд. ба ҳолати ҳозира зиёда аз 90% заминҳо шудгор гардиданд ва бисёре аз хоҷагидорон дар хоҷагиҳои назди ҳавлигиашон гармхонаҳои майда ва сабзавоти барвақтиро киш намуданд ва умед дорем ки то моҳи май соли равон яъне кишту кори баҳориро пурра ба анҷом расонем. дар ноҳияи рӯшон хоҷагиҳои деҳқонӣ таъсис дода шуда дар пешбурди фаъолияти кишоварзӣ нақши бориз мегузоранд. таъсиси гармхона як рукни муҳими пешрафти соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия мебошад ки 34 адад гармхонаҳо дар қаламрави ноҳия фаъолият карда истоданд. имсол бинобар бо номусоидии боду ҳаво анӯз киш дар гармхонаҳо пурра ба анҷом нарасида, умед аст то давомои моҳи май кишту кор пурра ба охир мерасад. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи рӯшон, ахбор. дар ноҳияи спитамен кишти пахта идома дорад. дар мавсими ҷорӣ кишоварзон нақша доранд ки дар 6490 гектар замин пунбадона кишт намуда бо риояи ҳамаҷонибаи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии ин навъи зироатро баланд бардоранд. гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва Ильёс Бобоҷон. дар ноҳияи спитамен бештар аз 1600 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дошта, ҳамасола кишоварзон бо истифодаи самараноку оқилонаи замин ва ҷорӣ намудани роҳу усулҳои муосири парвариши зироат ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда, дар татбиқи ҳамаҷонибаи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. баҳори имсол дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони бештар аз 12000 гектар замин зироати гуногуни кишоварзӣ кишт карда мешавад. хоҷагидорон ҳамасола дар баробари зироати ғалладонагии сабзавот ва полезӣ ба кишту парвариши пахта бартарӣ медиҳанд ва дар натиҷаи риояи қоидаҳои агротехникӣ аз ҷумла коркарди ҳамаҷонибаи замин тариқи техникаю механизми замонавӣ саривақт таъмин намудани ин навъи зироат бо обу ғизо ва иҷрои дигар тадбирҳои муҳим ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. имрӯзҳо дар ноҳия азму талоши хоҷагидорон барои саривақт ба анҷом расонидани кишти пахта равона шудааст. дар ноҳияи спитамен 12383 гектар дурнамои кишти баҳорӣ ба нақша гирифта шуда, аз он то имрӯза 5522 гектар зироатҳои гуногун кишт карда шуд. аз он ҷумла дар ноҳия 6490 гектар пахта бояд кишт карда шавад. дар ноҳия то имрӯза дар зиёда 4000 гектар замин пахта кишт карда шуд. кишти пахта идома дорад. мо дар вақти муайян шуда дурнамои кишти пунбадона таъмин мекунем. ҷиҳати саривақт анҷом додани кишти пахта дар ноҳияи спитамен техникаю механизми зарурӣ аз ҷумла тухмипошакҳо, тракторҳои гуногунтамғаи замонавӣ барои шудгор ва коркарди байни қаторҳо мавҷуд буда, деҳқонон дар вақти кишту парвариши ин навъи зироати техникӣ бо олимони соҳаи кишоварзӣ ҳамкориро тақвият мебахшанд ва азм доранд ки нисбат ба соли гузашта ҳосилнокиро зиёд намоянд. дар ноҳия ҳамзамон ҷиҳати саривақт таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзӣ бо оби полезӣ, таъмири пойгоҳҳои обкашӣ пурра ба анҷом расида ба кор дароварда шуд. ба таъкиди мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ҳангоми кишт ба сифати пунбадона аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир карда шавад ва бо назардошти иқлими минтақа бояд тухмиеро интихоб кард ки ҳосилнокиаш баланд бошад. ҳамзамон дар оянда барои хуб нашъунамо ёфтани ниҳоли пахта корҳои агротехникӣ ва ғизодиҳӣ саривақт ва бо меъёри зарурӣ иҷро карда шавад. танҳо дар ин ҳолат ҳосили фаровони пахта рӯёнидан мумкин аст. абдубаҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, ноҳияи спитамен, ахбор. дар ноҳияи кушониён бо иштироки кормандони касбу кори гуногун машқҳои тактикӣ ва чорабинии санҷишии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва сафарбарӣ доир карда шуд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид.
давоми ҳафтаи равон дар асоси дастуру супоришҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дар доираи нақшаи ягонаи омодагии ҷангӣ дар артиши миллӣ чорабиниҳои санҷишии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва сафарбарӣ дар ҳудуди вилояти хатлон аз ҷониби роҳбарияти вазорати мудофиаи мамлакат оғоз гардид. Ба ин муносибат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи кушониён зиёда аз 8000 нафар сокинон ва нафарони дар эҳтиёт қарор дошта ҷамъ омада аз омодагии хеш дар ҳифзи ватан дарак доданд. Дар идомаи чорабинӣ роҳбарияти вазорати мудофиаи кишвар ва дигар шахсони масъул дар макони ҷамъомади ҳайати шахсии захираҳои сафарбарӣ ва дигар қувваву воситаҳои минтақавӣ мудофиаи ҳудудӣ бо иштирокчиён суҳбату вохӯрӣ анҷом дода ба сокинон ҷиҳати омодагии сатҳи баланд ва саривақт ба нуқтаи таъингардида ҳозир шуданашон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. зимнан таъкид карда шуд ки маҳз бо чунин азму иродаи қавӣ ва меҳнати садоқатмандона дар роҳи дифоъ аз марзу буми аҷдодӣ ва якпорчагии тоҷикистони азиз мо метавонем ҳамчун як қувваи бузург давлату миллати хешро аз ҳар гуна хавфу хатар ва таҳдидҳои эҳтимолӣ эмин нигоҳ дорем ва зиндагии ободу осоиштаи мардуми ин сарзамини муқаддасро таъмин намоем. имрӯз дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳама шаҳр ноҳияҳои вилояти хатлон мудофиаи ҳудудии сафарбарӣ рафта истодааст. имрӯз дар ноҳияи кушониён мудофиаи ҳудудии сафарбарӣ баргузор карда шуд ки дар ин чорабинӣ зиёда аз 8000 нафар сокинони ноҳия техникаҳои барои сафарбар намудани қувва воситаи захираҳои сафарбарӣ ҷамъ оварда шуд. мақсади аз гузарондани чорабинии мазкур санҷиши қувва воситаи сафарбарӣ омодагии аҳолӣ барои ҳифзи ватан мебошад. сокинони ноҳияи кушониён дар пуштибонӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳор доштанд ки омодагии ҳарбӣ ва тайёр будан ба хизмати халқу ватанро аз вазифаҳои аввалиндараҷа дар назди худ қарор дода то охири нафас ба президент ва халқу ватан содиқ мемонанд. сокинони худогоҳ ташкили ин гуна чорабиниҳои ҳарбиро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуда таъкид карданд ки иштирок дар ин гуна ҷамъомаду машғулиятҳои таълимӣ имкони хуб аст то ки ҳамеша барои ҳимоя аз якпорчагии тоҷикистони азиз омода бошанд. бинандаҳои азиз, баробари расидани хабару гузоришҳои тоза аз ҳаёти имрӯзи ҷумҳурӣ ва хориҷи мамлакат мо шуморо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.